бобо набера даст ба нашаҷалобӣ заданд. мусодираи 170 килограмм воситаҳои нашаддор аз ду гурӯҳи нашаҷалоб. ман 25,000 сума да маводи мухаддира харидам афғонистон, додам ба наберам Хуршид. гуфтам метавонам мера фурӯхтан, гуфт метавонам. гуфтам хамира фурӯш чӣ қадар фоида шуд байнам дигар мо тақсим мекунем. چه فایده میدید؟ مواد مخدر چقدر میفروشید؟ гумонбар пас аз дуздии молу ашёи мардум қаноат накарда манзили истиқоматиашонро ҳадафи дуздӣ қарор дод. лимон дуздӣ кардам аз хонаи амаким якум бор 150 кило барем. дуюм бор аз хонаи киёқуб дуздидам. сеюм маротиба аз хонаи худам дуздӣ кардам. омадам дастгир шудам. муносибатҳои зану шавҳарро гарм мекунам. арзишаш 2500 сомонӣ. ваъдаи сергари навбатӣ ба мизоҷон. ҳамин як инсон ба инсони дигар шумо гарм кунед, ҳаққи хизматон чӣ қадар маблағ меистад? ҳар коро шумо мекунам ба 2500 сомон бай мекунам. ҳама коро шумо буд мекунам ба мегирам. қаллобе ки дар ҷустуҷӯи қарор дошт боздошт гардид. маблағи зарар беш аз 1 миллион сомонӣ. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.